ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони ютуб канали мо Насим Теҷи. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон, мардуми ғариб, ҳама каза созани хубин шарӯнар, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳатман дар канали мо подписатсия кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. имрӯз дӯстони азиз 5 январи соли 2024 мебошад. Касоне ки ягон чиз барои реклама кардан ё ки фурӯхтан дошта бошед, мошин, хона, замин, ягон техника, аппарат, трактор, дар ватсаби мо 911 32 43 44. дӯстони азиз, дар ватсаби мо роҳӣ кунед, сурат гирифта маълум тураша реклама карда фурӯхта медиҳем. яъне ки дӯстони азиз, қисми дуюми навори караванҳоро тайёр кардагем, мехоҳем ки барашон пешкаш кунем. касоне ки дӯстони азиз дар канали мо якмо даромадага, яъне ки видеои мо тамошо карда бошанд, лайкҳоро бизанед ва дар канали мо подписатсия кунед. рости гап, шербачо 1500 подписчика нарасида ки барои 100 000 шидан. скоро иншоалло бо дастгирии шумо ба 100 000 мерасем. раҳмати калон барои дастгиритон. ба ҳаматон тамошои бо фароғат. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷи салом расонед. дӯстони азиз, сабр кунед. аввал 5-6 та мошини ки мисол ба мо равон кардаган ҳархела ҳастанд, аввал инҳо реклама мекунем ва баъдан мегузарем ба навори караванҳо. якумин эълони мо дӯстони азиз, яъне ки мошини молодёжни советский ҳастай ВАЗ 2105. соли баромадаш 2010 солай. сӯзишҳояш танҳо бензин хади ҳаракат мекунанд. коробкаш механикай, мотор 1.6 инжектор. мошин гуфтагиаш дӯстони азиз ки ягон камбудӣ ва расход надорад. 4 диска балон пачка, краска талаб нестай. салоншам тозаи пробег гуфтагиаш дӯстон ки 48 000 километр гаштагиай. чиста пробеги тозаи хичай. қарор дорад дар Федератсияи Россия, Владимирский област, город Александрон гуфтагиаш бародаро. нархи мошина 220 000 рубли русӣ мегӯяд. нархи охириша дигар арзон намешавад. рақамо барои тамос 920 906 28 29 хади номери ватсап дорад. дӯстон тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷи салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо, яъне ки Мусо 1 мебошад. соли баромадаш 1999 солай. коробкаш бошад механикай, сӯзишворияш дизел. мошин гуфтагиаш дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 дар электропакет, ҳолатиш хуб ва қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. нархи мошин бошад дӯстон 48 000 сомонӣ. боз муомилаи хуб дорад гуфтагиаш. рақамҳо барои тамос +7 охираш 32 40 дӯстон ватсап дорад ва номерҳои дастиш 927 19 68 70. номери дастишай. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатимон, яъне ки Opel Vectra B ҳастай, дути солаш 1999 солай. сӯзишворияш бензин ва газ. коробкаш механикай, мотор 1.6 Ecotec. документош ҳамаш 100%. гуфтагиаш ки 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагӣ ҳастай. ягон задагӣ пусидагӣ умуман надорад ва қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархеш бошад 42 000 сомонӣ. фурӯхта мешавад. боз муомилаи хуб дорад. номери ватсапшон 30 07 24 24. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, чорумин эълони мо, яъне ки боз як тагияр ҳастай Opel Vectra B гуфтагиаш ки беча мебошад. солаш 2000 солай. мотор 1.6 16. коробкаш механикай, сӯзишворияш бензин ва газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. ҳуҷҷатош бучидаган ва нархша 35 000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила дорад.
дӯстони азиз, гуфтагия ки нав як мошин аз краска бароварда кишанд. Полни краскаша нав кардагиай. Ина марҳамат даруни салонша бо диққат тамошо кунед. Касоне ки яъне ки Opel Vectra дути хар бошед, Vectra B дути яъне ки бечка меган, 2000 солай бародаро. ҳуҷҷатҳош бучидаган, краскаш нав кардаги 35 000 сомонӣ, муомилаи хуб дорад. рақамҳо барои тамос дӯстони азиз, номерҳои ватсаби соҳиби мошин +7 978 660 8096. марҳамат ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, 5 июли мо яъне ки электроскутери фурӯшӣ ҳастай соли баромади 2024 солай. Гуфтагие ки дар як заряд 30 километр мегардад ва қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. нархи скутера бардоро 6600 сомонӣ мега. боз муомила дорад гуфтагиай. рақамҳо барои тамос 937 92 00 22. марҳамат бародаро, кадоме ки скутер хар бошед, яъне ки электроскутер ба заряд катиай 6600 сомонӣ дар як заряд 30 километр мегарда, яъне ки боз зиёдтиш кади 2024 солай. марҳамат дар ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатимон яъне ки Mercedes сечка ҳастай солаш 1997. сӯзишворияш танҳо бензин, мотор 1.8 литр, коробкаш механикай. сӯзишворияш танҳо бензин гуфтем дӯстон, коробкаш механик. пробегаш 228 000 километр гаштаги, яъне ки пробеги реалниша гуфтагиай. ягон задагии пуштагӣ умуман надорад. документош ҳамаш 100% яъне ки дорад. ягон маълумоти иловагӣ бошад гуфтаг, дар WhatsApp муроҷиат кунед. нархша 700 000 рубли русӣ мега. қарор дорад дар метро Кузминки. дӯстони азиз, дар Федератсияи Россия, дар метро Кузминки. номерои WhatsApp-и соҳиби мошин мондагӣ, марҳамат дар тамос шавед. Range Rover фурӯшӣ ҳастай бардоро 2006 солай. бензини холе қади ҳаракат мекунанд. кузов внедорожник гуфтагиай. объём мотори 4 литр, яъне ки 4 литр, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай. 2006 сол, 4 балони нав, задагӣ пусидагӣ умуман надорад. краска раднои хириш гуфтагиай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 140 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз гуфтагия ки иваз карда мешавад. рақамҳои соҳиби мошин 985 91 44 04. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, анакин навори караванҳоро сар мекунем. ба хотир миннатҳои мо лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. якумин каравани фурӯши мо дар навор имзо, яъне ки Astraji караван ҳастай. солаш 1998. мотор объём 1.6 литрай, коробкаш механик, бензини холиқади ҳаракат мекунад. дӯстони азиз, соҳиби мошин гуфтагия ки документош бучидаган, нархаш 65 мега. боз муомилаи хуб дорад. рақамҳо барои тамос 934 62 06 70. номери дастиш ва номери WhatsApp охираш яъне ки 78 53. аввалаш +7 кади. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, каравани навбатимон солаш 1993. мотор объём 1.6 литрай, коробкаш механикай, сӯзишворияш газу бензин. мошин 4 балони нав дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 26 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. гуфтагиай, боз камтарак дияр савдо дорад, яъне ки савдо дар назди ҳамин мошин. рақамҳои WhatsApp-и соҳиби мошин 902 71 68 71. марҳамат, караванҳо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарашро аз худи соҳибашон пурсон шавед.
дӯстони азиз, 10 июль мо каравани парастҳои соли 1995 солаи мотор объёми 1.6 литраи коробкаш механикаи сӯзишворияш газу бензин мошин документош бучдаган гуфтага ва қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ нарша бордороз 30,000 сомонӣ мега боз муомилаи хуб дорад гуфтагай, яъне ки савдо дар назди мошин 4 дискҳои парастой дорад, балонош 80%, нархаш 30,000 сомонӣ фурохта мешавад. Рақаму барои тамос номерҳои ватсапаш 933 18 88 12. Марҳамат, дар ватсапашон муроҷиат кунед. марҳамат, мухлисони Австралия шероинад якта Австралия бениҳоят састаи тозаша ёфтем. Солаш 1999. Сӯзишворияш танҳо бензин, мотор объём 1.6 литраи коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 59,000 сомон мега боз савдо мешавад гуфтагай. документош 5 моҳи дига суроғ дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастай. рақамо барои тамос 909 16 51 51. ина марҳамат дӯстони азиз, кузовшақай бинед чӣ хел бениҳоят тоза. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, инаи номерои ватсапи мо ҳастанд. кадоме ки мошини хона, замин, техника, аппарат дошта бошед барои реклама кардан, марҳамат кунед дар ватсапи мо роя кунед. рақамҳои ватсапи мо 911 32 43 44. дар ватсап сурат гирифта ва маълумот пурраш роя кунед. иншоалло ки дар оянда реклама кардан мошини шуморо дар муддати кӯтоҳ фурохта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, 11-мин мошини фурӯшимон Астраҷи Караван солаш 1999. мотор объём 1.6 литраи коробкаш механик, сӯзишворияш газу бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 46,000 сомонӣ мега боз гуфтага ки камтараки дигар савдо дорад. утилизатсия кардагӣ нестай, документош бучдаган, моторош 1.6 экотек. ина марҳамат дӯстони азиз, яъне ки дар амхели састаган гуфтага ки краскаш камтар сарапина кор дорад. рақамо барои тамос 927 79 98 35. ватсап дорад. марҳамат, тариқи ватсап муроҷиат кунед. мухлисони Астра F караван бордор, марҳамат, каравани парастҳои солаш 1996. мотор объём 1.6 литраи коробкаш механикаи сӯзишворияш газу бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи Қумсанги, яъне ки дар ноҳияи Ҷайҳун. нарша бордороз 33,000 сомонӣ мега боз савдои хуб дорад. мотори коробка 100%. рақамо барои тамос 009 90 яъне ки 44 80. марҳамат, ба ҳамин рақамо муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, 13-мин июль мо яъне ки каравани парастҳои солаш 1996. мотор объём 1.6 литраи коробкаш механик, сӯзишворияш гази холиқади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 баллони нав, краска талаб нестай ва утилизатсия кардагӣ ҳастай. 1 сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ дар Калхозор мебошад. нархаш 35,000 сомонӣ боз савдо мешавад гуфтагай. рақамҳои соҳиби мошин 005 13 29 29. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстон, мегузарем ба 14-мин мошини фурӯшиямон каравани парастҳои солаш 1995. мотор объём 1.6 литраи коробкаш механик, сӯзишворияш газу бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. бародаро гуфтагае ки ҳуҷҷат надорад. документҳои бучдаган 4 балони нав дорад. мотори коробка 100%. моторош 1.6 парастой. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бордороз 30,000 сомонӣ мега боз гуфтага камтараки дигар муомила дорад, яъне ки савдо дар назди мошин.
рақамҳои соҳиби мошин 907 57 0202. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, як ту каравани прасӣ ёфтем бо нархи арзон, срочна фурӯшии солаш 1990. мотор 1.6 литр, коробкаш механик, газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотори коробка 100% ва қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин бошад 21 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз камтарак дигар савдо дорад. савдо дар назди ҳамаин мошин. рақамҳо барои тамос 908 55 95 51. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, 16-мин мошини фурӯшамон боз ҳастаи каравани прастой бо нархи арзон, срочна фурӯшӣ, солаш 1998. сӯзишворияш газу бензин, мотор объем 1.6 литраи, коробкаш механикай. ва дӯстони азиз, нархи мошина 30 000 сомонӣ мега. боз савдо мешавад гуфтага. документҳои мошин бучтага дтадари пеш электропакетай қарор дорад дар ноҳияи вахш. ина бародор, марҳамат, мошини тоза 4 болонав краскалаб нестай, нархаш 30 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо дорад, яъне ки савдо дар пеши мошин. 935 25 64 80 қади ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. марҳамат дӯсторони Астраҷи караван. шербачо Астраҷи караван ёфтем бо нархи арзонай, срочна фурӯшиай. солаш 1998. мотор объем 1.6 литрай, коробкаш механик, газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ. мотор коробка хадавои 100% гуфтага ягон ҷуз, яъне ки варид кардагӣ надорад. пусидагӣ нестай. марҳамат, дуруни салонша тамошо кунед. қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархша 40 000 сомонӣ мега. документҳои солонаш бучтаган, утилизатсия кардагӣ нестай. рақамҳои соҳиби мошин 918 53 54 74. марҳамат, дар тамос шавед. дӯсторони Астраев каравани прастой. марҳамат, шеруинар боз караванҳо ҳастай. солаш 96. мотор 1.6, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор коробка 100%, аккумулятор 100% пачка мондага гуфтагай. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. дӯстони азиз, утилизатсия кардагӣ ҳастай ва 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад гуфтагай. нархи мошин 34 500 сомонӣ фурӯхта мешавад. иваз карда мешавад ба ягон сидан қади. дӯстони азиз, 34 500 боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби мошин 101 10 57 00. марҳамат, дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, 19-мин эълони мо каравани прастой, солаш 1998 солай. мотор 1.6 литрай, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. мошин мотор коробка хадавои 100% гуфтагай. 4 балони нав дорад, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастай ва номероҳои транзитай. срочна фурӯхта мешавад гуфтагай. дӯстон 33 500 сомонӣ. 4 балони нав қарор дорад дар шаҳри Панҷакен. аз 33 500 боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 926 36 32 11. марҳамат, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, 20-мин эълони мо Астраҷи караван. солаш 1999. мотор 1.6, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. 4 балони нав дорад. мошин ва гуфтага қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархаш 46 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, срочна фурӯхта мешавад гуфтага. 46 000 сомонӣ муомилат дорад. мошин малярни краска кор дорад. 46 000 сомонӣ боз муомилат дорад. рақамҳо барои тамос 927 35 55 91. марҳамат, муроҷиат кунед. шербачо аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ҳатман ба хотири мо дар канал подписатсия кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. раҳмати калом барои дастгирон. дар комментария 500+ монед.
ин марҳама дӯстони азиз астраҷи бениҳоят тоза 2001 сол астраҷи караван мотораш 1.8 коробкаш механик бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 1 сола ҳуҷҷат рона 1 сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастай. ягона гуфтагие ки кузоваш кор надорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша бордро 65,000 сомонӣ мега боз камтарагига савдо дорад. климат контрол, салонш тоза, краскаш сиёҳ. рақамҳо барои тамос 918 88 64 60. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат, боз як тӯгар ҳастак. каравани Простой 95 сол, мотор 1.6 литрай, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастад. 4 та баллони нав дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бордро 26500 сомонӣ мега боз муомила дорад. гуфтаги ина марҳамат бардоро каравани Простой 95 сол 26500 фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби мошин 917 97 45. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ростига ҳама як навора мо 4-5 соат ба хотири шумо монтаж мекунем. аз ҳама хоҳиш мекунам ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. ин охирин мошини фурӯши ман аст ки астраҷи караван 98 сол. мотор 1.6 литрай, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. печка кондитсионер дорад. мошин гуфта кузовш вапше кор надорад. ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастай ва қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарш бардро 64000 сомонӣ мега. рақаму барои тамос 937 07 42 01. марҳамат, муроҷиат кунед. боқӣ сарбалон хонаобод бешин шербачо анаки яъне ки навори мо дар ҳамин ҷо ба охир аст. касоне ки лайкҳоро дадагӣ набошанд, лайкҳоро бизанед. худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. хайр, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.